дар меҳвари сиёсати роҳбари давлат қарор гирифтани рушди соҳаи маориф ва афзалиятнок ба шумордани он ки ба тавлиди тафаккури нави худшиносӣ, ватандӯстӣ, ватанпарварӣ ва босаводу бомаърифат шудани насли ҷавон нигаронда шудааст, яке аз самтҳои бунёдӣ ва усули сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб меравад. Бунёди муассисаҳои нави таълимӣ чун литсею гимназияҳои давлатӣ дар шаҳри Душанбе гувоҳи барҷастаи он аст, ки пешвои миллат ба рушди фикрӣ ва ташаккули зеҳнӣ насли ҷавону ояндасози Тоҷикистон аҳамияти аввалин дараҷа медиҳанд. 1 сентябр дар шаҳри Душанбе асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раис шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, муассисаи давлатии таълимии гимназия рақами 4 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанберо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Муассисаи бо ҳашомати таълимӣ аз 9 бинои 5 ва 4 ошона иборат буда, ҷойгоҳ ба меъёрҳои байналмилалӣ бунёд ёфтааст ва барои 2500 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ гардидааст. муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 барои хонандагони бо лаёқати шаҳри Душанбе оғоз аз 1 сентябри соли 2021 ба фаъолият шурӯъ намуд. ба муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 барои хонандагони бо лаёқат омӯзгорон ва хонандагон ба тариқи озмун қабул гардиданд ва айни ҳол аз рӯи барномаи таълимии Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дарсҳои асосӣ ва баъдан дарсҳои иловагӣ дар муассисаи таълимӣ дуруст ба роҳ монда шудааст. яъне ҳар як хонанда, ҳар як шогирди муассисаи таълимӣ шурӯъ аз соати 8 то ба соати 3 ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. мо ҷавобан ба ин ғамхориҳои давлат ва ҳукумат ваъда медиҳем, ки дар таълиму тарбияи насли наврас саҳмгузор бошем ва воқеан ҳам шогирдонеро тарбия намоем, ки дар ҳақиқат парчамбардори ҷумҳурии Тоҷикистон бошанд. гимназияи рақами 4 дорои 109 синфхонаи замонавӣ буда, барои таълиму тарбияи наврасону ҷавонон шароити зарурӣ мутобиқ ба талаботҳои сатҳи ҷаҳонӣ фароҳам оварда шудааст. ҷиҳати омӯхтани фанҳои дақиқ, таълимгоҳ дорои лабораторияҳои замонавии фаннӣ, синфхонаҳои алоҳидаи химия, биология, физика ва табиатшиносӣ буда, барои гузарондани таҷрибаҳои гуногун дар синфхонаҳо айёниятҳои зарурӣ васлу насб гардидааст. гуфта шуд, ки таълиму тарбия дар муассисаи давлатии таълимӣ гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе мутобиқ ба стандартҳои байналмилалии таълимӣ ба роҳ монда шуда, барои таълиму тарбияи дурусти хонандагон аз усулҳои муосиру айёниятҳои замонавӣ ба таври васеъ истифода бурда мешавад. аз ҷумла тамоми синфхонаҳои таълимӣ бо тахтаҳои электронӣ муҷаҳҳаз карда шудааст. муассисаи давлатии таълимии гимназияи рақами 4 барои хонандагони бо лаёқати шаҳри Душанбе аз рӯи иқтидори лоиҳавӣ барои 2500 хонанда пешбинӣ шудааст. айни ҳол бо тариқи муроҷиати шаҳрвандон 2125 нафар толибилм ба таълим фаро гирифта шудааст. айни замон дар муассисаи давлатӣ вобаста ба теъдоди толибилмон 82 нафар омӯзгор ба кори таълиму тарбия вобаста шуданд. шурӯъ аз моҳи июл комиссия тартиб дода шуд. комиссия дар асоси фармоишҳои муайяншуда дар вобаста ба қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон хонандагонро бо тартиби муайян аз озмун гузарониданд. муассисаи давлатии мо вобаста ба равияи ҷамъиятии гуманитарӣ аст. айни ҳол хонандагон ба ғайр аз забонҳои русӣ ва англисӣ боз забонҳои хориҷии дигар, яъне забонҳои фаронсавӣ, олмонӣ ва хитоиро аз худ карда истодаанд. вобаста ба хонандагоне ки ба мо бо падару модар муроҷиат карданд, он шогирдон, он хонандагоне ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноии китоб аст, дар сатҳи ҷумҳуриявӣ ҷойҳои намоёнро ишғол карданд, албатта онҳо дар муассисаи давлатии таълимӣ ройгон ба таълим фаро гирифта мешаванд. он хонандагоне ки ятим ҳастанд, нимятим ҳастанд, албатта бо пешниҳод намудани ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда онҳо низ аз супоридани маблағ барои таълим озод карда мешаванд.
дар муассисаи нави таълимӣ таваҷҷӯҳи хоса ба масъалаи забономӯзӣ зоҳир гардида, синфхонаҳои алоҳидаи омӯзиши забонҳои русӣ, англисӣ, олмонӣ ва хитоӣ ташкил гардидааст. омӯзиши забонҳои хориҷӣ бо усули лингафонӣ роҳандозӣ шуда, дар тамоми синфхонаҳое ки барои забономӯзӣ пешбинӣ гардидааст, дастгоҳ таҷҳизоти муосир насб гардидааст. ҳамчунин синфхонаи компютерии гимназия 200 компютер дошта, барои хуб омӯхтани таҷҳизоти мазкур қисмҳои иловагӣ ва тахтаҳои электронӣ насб карда шудааст. китобхонаи замонавии гимназияи рақами 4 бо адабиёти дарсӣ ва бадеӣ таъмин буда, барои хонандагон ҳамчун толори алоҳидаи китобхонаи электронӣ ташкил гардидааст, ки ба ин васила толибилмон ба адабиёти ҷаҳонӣ дастрасӣ пайдо менамоянд. дар замони истиқлол маориф ба як соҳаи воқеан муҳим, афзалиятнок ва омили таҳкими амнияти миллӣ эълон гардид, ки он борҳо дар суханрониҳои пешвои муаззами миллат иброз гардид. бояд гуфт, ки дар замони истиқлолият назару таваҷҷӯҳи аҳли ҷомеа ба маориф ҳамчун соҳа бештар гардид ва ин ба он оварда расонид, ки рӯз ба рӯз соҳаи маориф рушд намуда, рушди бемайлони он таъмин гардида, дар пешрафту тараққиёти ҷомеа чун як соҳаи муҳим ба назар гирифта шуд. бояд гуфт, ки яке аз самтҳои асосии ислоҳот дар соҳаи маориф ин сохтмон, азнавсозӣ ва таъмиру тармими муассисаҳои таълимӣ мебошад. дар замони истиқлол ба ин самти кор дар вазорат аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд ва ин аст, ки дар байни кишварҳои минтақа ва собиқ шӯравӣ дар самти бунёди муассисаҳои таълимӣ ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳои пешрафта маҳсуб мебувад. тасаввур кунед, дар давраи истиқлолият дар ҷумҳурӣ 3020 муассисаи нави таълимӣ ва биноҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ бунёд карда шуд, ки фарогири 645,000 ҷои нишаст мебошад. ин ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба он равона гардидааст, ки сифати таълиму тарбия беҳтар карда шавад ва хонандагони ба ниёзҳои ҷомеа ҷавобгӯ тарбия карда шаванд. зеро бе чунин хонандагони лаёқатманду дорои донишҳои замонавӣ ба эъмори ҷомеае, ки роҳбари давлат онро пеш гирифтааст, ноил шудан бисёр мушкил аст. бинобар ин роҳбари давлат ба соҳаи маориф чун соҳаи афзалиятнок ва омили таҳкими амнияти миллӣ эътибори хоса медиҳанд ва ин рӯзафзун ин таваҷҷӯҳ зиёд шуда истодааст. ба хотири омӯзиши касбу ҳунар дар таълимгоҳ, синфхонаи алоҳидаи таълими меҳнат оид ба коркарди чӯб ва металл ташкил гардида, ҳамчунин духтарон дар синфхонаҳои муҷаҳҳаз нозикиҳои дӯзандагӣ ва тарзи омода намудани ҳар гуна таомро меомӯзанд. айни замон дар таълимгоҳ фаъолияти маҳфилҳои драмавӣ, хореографӣ, омодасозии либосҳои замонавӣ, санъати тасвирӣ ва ҳайкалтарошӣ низ роҳандозӣ гардидааст. гимназия ҳамчунин дорои синфхонаи омодагии дифои ҳарбӣ, синфхонаи алоҳидаи омӯзиши шуомот, монгоҳи тиббӣ, ҳуҷраи равоншиносӣ, як толори калони маҷлисӣ бо 460 ҷой, як толори хурди маҷлисӣ ва ошхона бо 590 нишастгоҳҳо мебошад. танҳо дар худи ҳамин сол дар ҷумҳурӣ 214 муассисаи таълимӣ бунёд гардид ва мавриди зикр аст, ки хушбахтона муассисаҳои таълимӣ бунёд гардида ҷавобгӯ ба тамоми талаботи замони муосир мебошанд. дар он шурӯъ аз синфхонаҳои муҷаҳҳаз, кабинетҳои муҷаҳҳази таълимӣ то устохонаҳои барои таълимӣ барои фанҳои технологияи таълим меҳнат, ҳам барои писарон ва ҳам духтарон, ҳамчунин шароити зарурӣ барои хонандагони дорои талаботи махсус дошта, яъне хонандагоне, ки ба таълими инклюзия фаро гирифта мешаванд, ҳамаи ин шароитҳо дар он ҷо ба назар гирифта шудааст. бояд гуфт, ки аксари муассисаҳои таълимии навбунёд дар баробари кабинетҳои фаннӣ бо толорҳои кушоду барҳавои варзишӣ ва маҷлисгоҳҳо
نیز تامین گردیدند. در عرفه آغاز سال نو تحصیل و جشن مهم ملی تاریخی کشور 30مین سالگرد استقلالیت جمهوری تاجیکستان از جانب پرزیدنت معظم ما و از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامی در شهر دوشنبه یک زمره مؤسسه‌های تعلیمی نو به استفاده داده شدند. همه ما شاهد آن بودیم که مؤسسه‌های تعلیمی مذکور دارای بهترین شرایط تدریس اندازی می باشند و در برابر این شرایط و امکانات فراهم آورده شده است که در اکثر مؤسسه‌های تعلیمی تیپی نوی از جانب رهبر دولت و رئیس شهر افتتاح گردیده برای گذراندن درس‌های علاوه‌ای و محفل‌ها شرایط‌ها فراهم آورده شده است. баҳри тарғиби тарзи ҳаёти солим як толори калони варзишӣ ду толори гимнастика барои писарон ва духтарон бунёд ёфтааст. дар ҳудуди муассиса ҳамчунин 3 майдонча барои бозиҳои гуногуни варзишӣ ташкил гардида имкон медиҳад ки дар ин ҷо мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ гузаронида шавад. гирду атроф ва намои берунии муассисаи таълимӣ бо назардошти санъати баланди меъморӣ бунёд ёфта дар сайни он барои сайру гашт ва фароғати таълимгирандагон шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. муассисаи давлатии таълимии гимназия рақами 4 барои хонандагони болоиқати шаҳри душанбе аз ҷониби дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо санъати баланд бунёд ёфта аз лиҳози масоҳат ва фарогири хонандагон калонтарин муассисаи таълимӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ ба шумор меравад. дар ҳақиқат ҳамаи мо шоҳиди он ҳастем ки ҳама сола нисбати соҳаи маориф бениҳоят пешравиҳо дар шаҳри душанбе ба мушоҳида расида истодааст. кушодани мактабҳои типи нав, кушодани мактабҳои миёнаи умумӣ, кушодани боғчаҳои таълимӣ ва мо низ соҳаи маориф бениҳоят аз ин ғамхориҳои муҳтарам раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ хурсанд ҳастем ва ҷавобан ба ин ғамхориҳо мо низ кӯшиш менамоем ки хонандагонеро тарбия намоем ки воқеан ҳам барои оянда обод намудани шаҳр, оянда обод намудани ҷумҳурии тоҷикистон саҳми арзандаи хешро гузоранд. ифтитоҳи муассисаи таълимии мазкур тӯҳфаи арзандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар рӯзи дониш ва арафаи таҷлили 30мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба наврасон ба ҳисоб рафта аз рушди тадриҷи соҳаи маориф дар пойтахт башорат медиҳад. дар маҷмӯъ дар доира дастуру супоришҳои роҳбари давлат раванди босуръати бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ва биноҳои иловагӣ дар пойтахт бо ибтикори раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба он боис гардид ки марҳила ба марҳила масъалаи таъмини хонандагон бо ҷои нишаст ҳал гардида талаботи афзояндаи аҳолӣ қонеъ карда шавад. дар ин баробар шарту шароит ва имкониятҳои таҳсил низ дар шаҳри душанбе мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ роҳандозӣ мегардад. яке аз вазифаҳои аввалиндараҷае ки пешвои муаззами миллат дар назди кормандони соҳаи маориф гузоштаанд ин ҳам бошад баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот мебошад ва вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон чун мақоми ваколатдори соҳа дар ҳамкорӣ бо сарраёсати маорифи шаҳри душанбе ҷиҳати таъмин намудани сатҳу сифати таҳсилот ва талаботи ҷавобгӯ гардондани он ҳамеша назорат мебарад. аз ин ҷост ки чорабиниҳои муштарак бо ниҳодҳои гуногуне ки бевосита ба таълиму тадрис машғуланд ва ё вазорату идораҳое ки дар тобеати худ муассисаи таълимӣ доранд пайваста корҳо бурда мешавад ва натиҷаи маркази миллии тестӣ олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ бозгӯи он аст ки ифтитоҳи муассисаҳои нави таълимӣ барои беҳтар гардидани шароити донишандозии хонандагони шаҳри душанбе ва боло рафтани сатҳу сифати таҳсилот дар шаҳри душанбе заминаи воқеӣ гузоштааст. сохтмони гимназия рақами 4 барои хонандагони болоиқат дар идомаи тадбирҳо ҷиҳати муосиру замонавӣ намудани имкониятҳои таълим анҷом ёфта хонандагон ба пешвои миллат барои ғамхории доимияшон нисбат ба наврасону ҷавонон изҳори миннатдорӣ карданд. хушбахтона тавассути иқдомҳои наҷиб ва хиратмандонаи пешвои муаззами миллат орзуи мо хонандагон ҷомаи амал пӯшид. аз ин лиҳоз мо насли ояндасози миллат
ҷавобан ба ин гуна ғамхориҳои маорифпарваронаи сарвари давлат ваъда медиҳем ки гимназияро бо баҳои аъло хатм намуда дар оянда номбардори ватани азизи хеш гардем. ман аз номи худ ва аз номи кулли хонандагони муассисаи таълимӣ миннатдории худро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, чунки барои мо хонандагон ин бинои зебову замонавиро туҳфа намуданд. мо хонандагонро мебояд ҷавобан ба ин ғамхориҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар оянда ба ватани азизи хеш хизмати содиқона ва софдилона намоем. дар муассисаи таълимии мо шароитҳо хеле хуб фароҳам оварда шудаанд ва омӯзгорон ҳам бисёр омӯзгорҳои собиқадор мебошанд ва барои мо маълумотҳои хеле хубро пешниҳод менамоянд. таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳаи маориф ҳамчун соҳаи афзалиятноки ҷомеа хеле зиёд аст. ба андозаи муайян зиёд шудани маоши вазифавии кормандони соҳаи маориф ва таваҷҷӯҳи хоса ба зисту зиндагӣ ва муҳайё сохтани шароити мусоиди корӣ ба омӯзгорон далели боэътимоди ғамхории рӯзафзуни ҳукумати ҷумҳурӣ аст. фарзанди ман дар гимназияи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе таҳсил карда истодааст. дар ин гимназия ҳамаи омӯзгорони собиқадор дарс медиҳанд ва онҳо дар басти якум дарсҳои асосӣ ва дар басти дуюм дарсҳои иловагиро таҳсил менамоянд ва мо миннатдории худро ба ҳамаи омӯзгорон розигии худро баён менамоем. гимназия бо тамоми шароитҳои замонавӣ муҳайё ҳаст ва ҳамаи хонандагон пурра ба дарс фаро гирифта шудаанд. дар замони соҳибистиқлолии кишвар қисми зиёди муассисаҳои таълимии кишвар аз навсозӣ таъмиру тармим шуда бо таҷҳизоти муосири таълимӣ аз ҷумла технологияи иттилоотӣ ва дигар воситаҳои техникӣ таъмин карда шудаанд. ифтитоҳи гимназияи рақами 4 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе то андозае мушкилоти ҷойи нишастро аз байн бурд. дар замони муосир омӯзгорон бо нақшаву барномаҳои нави таълимии ҷавобгӯи стандартҳои давлатӣ, китобҳои дарсӣ, муосиртарин воситаҳои таълимӣ ва шабакаҳои замонавии иҷтимоӣ дастрасӣ доранд ва дар раванди таълим аз он самаронок истифода мебаранд. мо омӯзгорон аз ин муассисае ки дорои тамоми шароитҳо, кабинетҳои фанӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст, миннатдории худро баён менамоем. дар муассиса тамоми омӯзгорон ва хонандагон аллакай дарси худро яъне оғоз намуданд. аз ин дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат бисёр миннатдор ҳастем ва мо омӯзгорон ваъда медиҳем ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ тарбия намоем. бешубҳа яке аз дастовардҳои умдаи даврони истиқлолияти кишвар ин ифтитоҳи муассисаи давлатии таълимӣ гимназияи рақами 4 мебошад ки бо шароитҳои муосиру илмомӯзӣ таъмин карда шудааст.